салом алейкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. барномаи навай ҷавоб ба саволотон. пеш аз видеоро тамошо кардан ҳамун ссилкае ки дар комментария мо закрепит кардагия бидроен ҳамунҷа регистратсия кунен ва моро дастгирӣ кунен, то ки мо тез ҳамихели видеоҳои нав ба нав кунем саволҳои шуморо сари вақт ҷавоб диҳем. сар мекунем ҷавоби саволоро. Қурбоналӣ навистааст: салом бародар, савол дорам. Ман худам хизмат кардагиам, аммо бародарам хизмат кардагӣ нест. Вай грижа дискаи 75% мебаранд хизмат ё ки не? Ин намуди бемориро ба хизмати ҳарбӣ намебаранд, чунки мумкин нест барам хеле намуди бемориҳо, кори вазнӣ кардан дигар чизо. Исомуддин навистааст: салом алейкум ака, як савол ба шумо. Шунавидем ки паспортҳои 10-солаи хориҷӣ ҳам пластикӣ шидест, рост ё ки не? Оли хеле қонун ё ки фармон набиромадай. Мага нависааст: ака, кай дар Тоҷикистон скорости интернет зуд и арзон мешавад? Намедонам ака, ира хадамоти алоқари шаид мекунад, намедонем. Прямой эфир нависааст: салом акаи Сорбон, меган вақте ба хизмати ҳарбӣ даъват кардан нарафтӣ, фармон биромадай штраф мекунанд, агар набошӣ дар Тоҷикистон чӣ мешавад? Хеле фармон набиромадай бародаро, дар ҳолати набудани хитон дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ягон намуди ҷарима таъин карда намешавад. Имомалиев навистааст: салом акаи Сорбон, ба праваи тоҷикӣ қати дар Россия мошин бихарем, ҳай кунем, мешавад? Агар праваҳои нав бошад, дар Федератсияи Россия ҳам ҳавай истифода бурда мешавад. Агар ки праваҳои кӯҳна бошад, праваро перевод мекунем ва ба праваи навам фаъолият ба таксӣ карданӣ бошен, агар намешавад. Артём навистааст ки барои ба хизмати ҳарбӣ даъват кардан ай чанд сола то чанд сола? Барои ба хизмати ҳарбӣ даъват кардан ай 18 сола то синни 27 солагира. Ва баъзан шахсиятҳо бо дариҷа навистагианд ки агар 27 сола бошӣ, аблава биқапа ба хизмати ҳарбӣ бибаранд. Баъд чӣ хел мешавад ки мисол 2 сол дар хизмати аллакай мебарои 29 солаи тидаруҷа. Вақте ки 27 сола бошӣ, албатта қапиданут ба хизмати ҳарбӣ мебаранд. Агар ки 28 сола бошӣ, намебаранд аллакай. Ва то ҳами 27 солагира дар фармони нав омадагие ки ба хизмати ҳарбӣ даъват карда шавад. Студия мебел навистааст: брат Пешакир Аҳмад, марде ки 4 фарзанд дошта бошад, ҷудо шава аз занаш ЗАГС надошта бошад, алимент метиҳад? Албатта ки алимент метиҳад. Алименти барои ҳамсарат наметиҳӣ, барои ҳамун фарзандот метиҳӣ. Ту ЗАГС дорӣ надорӣ, ҳатман алимент пулӣ барои ҳар як фарзандат алоҳида месупорӣ. Далер Амиров нависааст: салом алейкум бародари азиз, мо метавонем ки дар ҳолате ки гаӣ манъ мекунад, мо сиёмкаш кунем? ҷавоб: те чанд одама маълумот дорад, савол додем, надонистанд, илтимос. Албатта ки қонун манъ кардагӣ нест ба навор гирифтани корманди гаира аз ҷониби ронандагон. Ҳикматулло навистааст: ака, дар як хона агар як кас дар хизмат бошад, ягӣ фарзанда ба хизмати ҳарбӣ мебаранд ё ки не? Дар ҳолате ки агар ай 2 фарзанд, яъне ки 2 писар зиёда бошанд дар ҳамун оила, албатта ки метавонанд 2 фарзанда яку якбора ба хизмати ҳарбӣ бибаранд. Дар ҳолате ки агар 2 писар бошанд дар ҳамун оила, яъне ки 2 фарзанд бошад, якташ дар хизмати ҳарбӣ бошанд, дуюмгиша намебаранд. Парвиз Давлатов нависааст: бародар Сорбон, як савол. Агар аз зани якум як фарзанд дорум, ҷудо шидагиам, аз зани дуюм як фарзанд аблава мебарад ё ки не? Қонунӣ бародар, ту якта ЗАГС кардагӣ, якта ба номи фарзанде. Азиг нависааст: салом алейкум, растамошка чанд сум боша барои мошин? Растамошка агар Федератсияи Россия ҷумҳурии Тоҷикистон дохил бикунен 38%. 38% ба нархномаи ҷумҳурии Тоҷикистон чанд суме ки боша ҳамун мошин авая ҳисоб мекунанд, нархи растамошкаш мебурад. Агар ки ай тарафҳои Европа биёрен 43% шидагиаст нархи растамошка ба нархномаи ҷумҳурии Тоҷикистон. Неймар нависааст: салом ака, аблава то чанд солара мегирад? Аблава ози гуфтем ки то синни 27 солагира, ай 18 сола то 27 солагира ба хизмати ҳарбӣ бурда мешавад. Али Баба Про нависааст: салом алейкум ака, ма 21 солаем, синфи 11 мехонам, аблава ҳақ дорам мара қапа ё ки не? 21 сола синфи 11 бихонӣ, не, намебарад аблава. ай мактаб ки бихонӣ дар ҳақиқат намебарад. РО нависааст: бародари азиз, салом, шумоён блогерҳои тоҷик ҳаматон ҳангоми баромад кардан забони давлатии тоҷикиро дағалона вайрон мекунед. Вақто ки барномаи шумо бо забони тоҷикӣ аст, барои чӣ калимаҳои подписатсия кунен, повторна границара гузаштанӣ бошен, чунин
монандро истифода мекунед. Ин рафтори шумоён хандаовар аст. Аввал забони модариро хуб омӯзед, баъд баромад кунед, бародар. Забони модариро, бародари азиз, мумкин маътеда хубтар бидонам. Просто дар интернет шахсҳои бисёртар мешинанд, ки ҳамин чиза талаб мекунанд. Забони лаҳҷавира агар ӯ шахсияте, ки ба забони адабӣ бихоҳам, ара гӯш намекунад, бародар. Мегира китоба худаш мешина, китоб мехонад. Интернет 90% барои шахсиятҳое ҳастанд, ки чизи тайёра мехоҳам бидоранд гӯш кунанд онҷо. ӯ шахсиятҳое, ки адабӣ мехоҳанд гӯш кунанд, дигар чизо ва ё китоб мегиранд, мехонанд. Ахмед Магомедов нависад. Салом алейкум акаи Сорбон. Фамилия зода боша дар Россия патент карда метавонӣ? Фамилия агар зода боша, мақсад ки ҳамун отчествои номи падартам боша дар онҷа метавонӣ. Барое ки ҳозир бисёр ба чашми мову шумо мерасад, ки бисёриёи мову шумо фамилияю номи падар нестай. Ана агар ки ҳамин номи падарам боша, албатта ки метавонам патент карда. Панчер Про нависад. Салом брат. Я дихта мара нағз мебинам. Мада маъқул нестай. Мада дору дода хича занондай пастава кадай. Чӣ мешана гирмаш қонун чӣ мегад да кори ӯ кадагӣ? Агар дар ҳолате ки ту доказат карда битонӣ ки ҳамонтора паставит карда, дар ин ҳолат ту метавонӣ хита раҳо кунӣ. Не ки ҳолати агар доказат кунӣ ту мумкин 3-4% боша. ба ҳамин хотир ки ту наметавонӣ доказат карда, хай бародар ба занӣ бигириша хубтарай. Ба зане ки гирифтӣ морам туи да файрод кубад. Ҳамин камитаре да бинавис, мо мерем ҳатман аст. Абдурашид нависад. Салом акаи Сорбон. Мо қишлоқда мактаб кардестам. Мо да давлат ёрдам мекунад, ҷавоб тен. Албатта ба ҳукумати ҳамун ноҳиятон ариза пешниҳод бикунед, мақсад барои дастгирӣ кардан, ки шумо ҳам хеле иншоот бунёд кардестем барои халқ, барои ҳамун деҳаи хитон. Албатта ки дастгиритон мекунад давлат. Сомон Шайхов нависад. Амнистия чӣ маъно дорад? Амнистия авф, яъне ки бахшидан. Бахшидан дар чанд ҷиҳат дида мешавад, яъне ки дар корхонаҳо, дар дигар чанд чизе ки ҳастай, дар ҳамун амнистия дида мешавад. Мақсад ки тоқа барои зиндониён амнистия нестай. Сиҷоҳат Саидов нависад. Брат, ман мехоҳам ки насиб боша бирам як дукон бигирам, савдо кунам. Мегуфтанд чӣ хелае ҳамин налог. Хай акаусша мефаҳмем хитон. Вақте ки дукон гирифтӣ, бародар, ту танҳо налог туғрӣ намекунӣ дар уҷа. Дар уҷа ҳастай тоҷикстандар, налог, пажарка, дигар чизо, ҳамаи чизаш дохил мешавад. Ту то қадар бораи налог фаҳмиданӣ бошӣ. Агар вақте ки дукон, агар мағозаи мисол хӯрокворӣ, яъне ки ҳамин магазина дар назар дошта бошӣ, дар уҷа ту шаҳодатнома мекушоӣ. Яъне шаҳодатнома ба ҳамун чиз мешавад, ки касби аппарат қатъи ҳамун фоиз қатъи ҳисоб мекунанд ва ту налоги давлатам месупорӣ. Ва мебинанд агар ки ҷод 10 квадрат камтар боша, ӯра патент мекунанд. Патенти ҳама арзон дар мағозаҳо 416 сомон ай. Агар 10 квадрат ки зиёд боша, аллакай ӯра бояд ту қонунӣ шаҳодатнома бикунӣ. Амир Амирзода нависад. Ака як савол ҷавоб деҳ. Хонден як дилака ҷиқен дар Тоҷикистон мошинҳое ҳастанд, ки лабаҳоишон заводскои свети сиёҳ ё кабуд боша, ба ҳисоби тимнид дохил меша ё ки не? Пул меспоранд дар ҳисоби тимнид. Раҳмат ба шумо пешакӣ. Дар ин ҳолат вақте ки вай худаш заводской ҳамин гуфтагии худат боринай, мера иҷозатнома мегирӣ. Ранге ки чӣ хеле тренировка мекунӣ, разрешение мегирӣ, вайам ҳамин мера ҳуҷҷат мекунӣ, баъд метавонӣ озодона бигардӣ. Беҳуҷҷат мумкин нестай. Вай заводской ҳам боша мумкин нестай. Муҳаммад Азизов нависад. Салом акаи Сорбон. Ҷавоб те 27 даромада бошӣ, мебаранд хизмат? Албатта гуфтам ки то синни 27 солагира ба хизмати ҳарбӣ мебаранд. Сангак нависад. Салом Сорбон. Саволымда ҷавоб тене ки агар судя далел наёва, метавонад ки срок тиҳад. Вақте ки бародари азиз далел наёва, тура бе ягон далели, бе ягон гуноҳ сари суд намебуроранд. ба фикрам ки ҳамин қагап кифоя ба худа. Шамсиддин Сафаров нависад. Салом акаи Сорбон. Як савол доштам. Мисол ма РВП гирифтестам, Тоҷикистон равм хизмат мебаранд ё ки не? Пешакӣ раҳмат. Дар ҳолати гирифтани РВП ту бигем ки оли шаҳрванди Федератсияи Россия ҳисоб намехӯрӣ. Ба ҳамин хотир вероятности бурдани ба хизмати ҳарбӣ ҳастай. Яъне ки вай ҳамчун як справка бад ки мисол тан қапас гражданини Федератсияи Россия мешавад. Не ки ӯра ки гирифтӣ маънои ӯра надорад ки то оли аллакай уже гражданствои Россияра гирифтӣ.
мурод нозимов нависад: салом алейкум акаи Сорбон, як чира пурсимаи шумо, ба мара поиска омадагиай, вале ма дар шаҳри Россияем. онҳо ба хонаи мо омаданд, мегӯянд ё писаратонро биёред ё ки 500 сомонӣ те. оё ин дуруст аст? мо чандин маротиба таъкид кардем ки дар ҳолати набудани шаҳрванд дар Тоҷикистон барои ба хизмати ҳарбӣ бурдан ягон намуди ҷарима таъин шидагӣ нестай. яъне ки дар Тоҷикистон набошӣ, ту ягон ҷарима намеспорӣ ки хизмати ҳарбӣ нарафтӣ. Муфтоҳиддин Ашуров нависта: братан салом, ҳамин шочик бинак агар биёя мо пули шочика дар банк споридем, вай дар ӯ ҳолат метавонад ки бо мо да бигама да пул споро, вай бисёр ҳисоб мекунад. агар 30 сомон боша 50 сомон мекунад. ман вай да натием ҳуқуқ дорам, дар банк меспорам. албатта вақте ки ҳамин меоянд ахири моҳ да бигӯянд ҳисоб мекунанд пули светон чанд мешида, ҳаму метиҳандтон квитансия ки мақсад ин ҳамин қадар кор кадай, метавонӣ ту бирай ҳамун пардохтпулиша дар банк биспорӣ, айвҷа чекша бигирӣ. вақте ки бо диюмбора омад ҳамун контролёр, ту нишонаш медиҳӣ ки ина ман пули света пардохт кардам. тамом. Шорух Қувватов нависад: салом акаи Сорбон, агар донишгоҳа бюджетни хонда буд ки ихтисоси маълимира аблава мебарад ё ки не пешакӣ раҳмат. агар донишгоҳ ҳамун факултети хондагӣ военни кафедра доштагӣ набошад, баъди буд кардани ҳамун донишгоҳ бо тура ба хизмати ҳарбӣ мебаранд, 1 соли дига хизмат мекунӣ. ана навистай Лангар: ака ҳамин саволи мара ҷавоб деҳ. мегӯям правараи 25-солагӣ боло мегирӣ, ростае? оли хеле фармон набаромадаак, намедонам. Сайдаҳтам нависад: брати нар бошӣ барои дастгирии шаҳрвандон, аҷоибот. ҳазор раҳмати калом бародар. Олимбой нависад: додари азиз Сорбон, раҳмат ба ҷавоби саволҳо, лекин 70% саволҳо аблава гурехтани бачаҳо. бугӯ раванд хизмат кунанд, охир чӣ мегирезанд? дигар дар бораи қонун савол медоданд, хуб мешуд сарбаланд бошӣ. дуруст қайд кардам ин бародармон, беҳад бисёре дар бораи аблава мақсад киёра мебаранд, чӣ кор карданд дар корай. аллакай тӯли ҳамин 1 солае ки мо видео мекунем, мумкин як 20 видео дар бораи аблава партофтагӣ бошанд. бидроен ҳамвора тамошо кунем, хубтаре чаем ҳар рӯз пафтор на як тарзи барномаро гузаронидан. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунем дигар дар бораи аблава савол натиҳен. бидроен ҳамин 2 видеои ахири маро тамошо кунем, ҳамаш ҳама фаҳмондагием ки киҳора мебаранд, киҳора намебаранд, ай чанд сола то чанд солара мебаранд. дар бораи хизмати ҳарбӣ, кай саршидан, кай тамом шиданаш ҳамаша гуфта додагием. ба ҳамин хотир саволҳои нав ба нав боша, бо хубтара шавқовар мегзара барнома. инак ҳаминҷа да ҷамъбастиш мекунем барномаро. боз ягон саволи дига бошад, дар поёни ҳамин видео саволҳои нав ба навтона зиёд кунем, хубтар мешавад. ва ҳамун ссилкае ки дар комментарияи мо закрепит кардагиай, ҳамуро ҳаёттон наброрен. 2 минут вақт хихтона ҷудо кунен, бидорен онҷа регистратсия кунен. хай бо дали шахтон мебинен чӣ гап мешавад. худоҳофиз бародаро.